салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ мегардад. Аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон ҳаст, ҳозир ба шумо мегӯем. Ду хонагаи фурӯшӣ бо таъмир бо чизу чорааш дар назди фурудгоҳи байналмилалӣ, яъне аэропорти шаҳри Душанбе. Инчунин духонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав баъд аз таъмир ҳеҷ кас некардаги нест дар навастройкаи назди бозори меҳргони шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ дар имрӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона та охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. хотир расон мекунем, ин рақамҳое ки ҳозир дар рӯи экран мебинед, ин танҳо барои реклама мебошад. Ин рақамҳои соҳиби хонаҳо нест. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. рақамҳои соҳиби хонаҳое бошад, ҳозир мо ба шумо қати ҳар як хона пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, бисёри баъд гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ноҳияи Шоҳмансурда ҷойгир мебошад, кӯчаи Мирзо Мастонгулов дар бари роҳи Калон. дӯстони азиз, назди аэропорт, яъне фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе. бинои си мебошад. дӯстони азиз, хона дар бинои 4 ҷойгир аст. дар сеюм ошшонааш масоҳаташ 35 метри квадратӣ мебошад бе ҳисоби балкон. бо балкон, дӯстони азиз, 42 метри квадратӣ, масоҳати умумияш 42 метри квадратӣ мебошад. хона 2 ҳуҷрага ва алоҳида аст. балконашро тақсим ва ба хонаи ошхона якҷоя карда шудагӣ аст. дӯстони азиз, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, таъмираш нав аст. хона мехаред, медурӯену зиндагӣ мекунед. дар наздикии бино мағозаи хӯрока, ларёк, масҷид, дорухона, бозорча, майдончаи варзишӣ, сартарошхона ва беморхона, яъне маркази тибби шаҳрӣ вуҷуд дорад. минтақаи ором барои эҷодкорон мувофиқ аст, менависад соҳиби хона. то истгоҳ 20 қадам аз назди хона маршрутҳои 8, 16, 14, 7, 43 ва ғайраҳо мегузаранд. нархи хона бошад 497 000 сомонӣ. барои харидорҳои аниқ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак дар пеши автовокзали шаҳри Норак ҷойгир аст. дар кӯчаи Ҷамолиддини Каримзода, доми 26, квартираи 26, ошшонаи сеюм мебошад. худи бино аз 4 ошшона иборат аст. падъезди мобайнда мебошад. ҳуҷраҳояш ҷудогона балкони калон дорад. балконаш 2/6 мебошад. дӯстони гиромӣ, нархи хона бошад 300 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. чун ҳар вақта аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, масоҳати хона 43 метри квадратӣ мебошад, плюс 12 метри квадратӣ балкон. дар умум 55 метри квадратӣ мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ду хонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи дашти Марзо. 6 дар хона дорад. дӯстони азиз, як навеси калон, ҷои 2 мошин, 2 гараж, 2 ҳоҷатхона, 2 ҳаммом, ҳамаш дарунӣ ва берунӣ мебошад. дӯстони азиз, плюс сухои пар дорад, ҷои тобистоншинӣ, як балкон, як севхонаи калон, 4 подвал дорад, ошхона, тапақхона. ҳама хонаҳо системаи канализатсия доранд. оғили калон ҷои 100 мол мебошад. дӯстони азиз, тасаввур кунед, оғили калонаш ҷои 100 мол ва 25 гов аст. бениҳоят калон. гирди хона маҳкам 60 дарахти мевадиҳанда, об скваш 46 метр, масоҳати замин бошад 35 сотиқ мебошад. дӯстони азиз, бениҳоят замини калон аст. нархаш 950 000 сомонӣ муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, 35 сотиқ замин аст. бениҳоят
замини калон 6 дар хона дорад. Ҳама хонаҳо чихелек мебинед таъмир доранд. занг занед, аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед, маслиҳат кунед. хонаи заминии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Чаманзорда ҷойгир мебошад. 5 сотиқ замин аст. соҳибаш менависад: документҳо, ҳуҷҷатҳо 100%, битонош рехтагӣ, об, свет ҳаст. ҳамсояҳо қариб 20 солаи зиндагӣ доранд. нархаш 55 000 сомонӣ, боз муомила дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳошон WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, 5 сотиқ замин дар деҳаи Чаманзори шаҳри Кӯлоб, 55 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Меҳргон ҷойгир мебошад. ноҳияи Исмоили Сомонӣ бениҳоят минтақаи хуб аст дӯстони азиз, чунки дар наздаш ҳам мактаб аст, дута мактаб дар наздики бино мебошад, боғча, масҷид, бозори Меҳргон, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздики хона қарор дорад. варианти хуб аст. духонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои навастройка. худи бино аз 13 ошона иборат аст дӯстони азиз. хона нав ба дастаъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. хонаи нав аст. нархаш бошад 579 000 сомонӣ, 53 000 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.